садамаи маргбори Дамирбек Олимов, овозхони шинохта ва марҳуми тоҷик, аз пурбаҳстарин мавзӯъҳои рӯзҳои ахири Тоҷикистон боқӣ монда, бархе тафсилоти расмию ғайрирасмии ин фоҷиа пайдо шуданд. дар ҳоле ки мақомоти умури дохилии Тоҷикистон мегӯянд феълан таҳқиқи садамаи маргбори овозхон Дамирбек Олимов идома дорад, бархе дар шабакаҳои иҷтимоӣ фарзияҳои сар задани фоҷиаро баён доштанд. Масъуда Акилова, фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ аз шаҳри Хуҷанд, ки зоҳиран аз қавли шоҳидони айнии он садамаи мудҳиш суҳбат мекард, бархе овозаҳо дар мавриди сархушии Дамирбекро рад намуд. Навиштааст Спутник Тоҷикистон. Акилов навиштааст, ки он рӯз се ҳунарманд дар мошин саргарми суҳбат дар роҳ буданду консерти дар нақшдоштаашонро баррасӣ менамуданд. Дамирбек аз албоми наваш мегӯяду бо шавқ мехоҳад аз телефони мобилӣ оҳанги навашро ба ҳамроҳон нишон диҳад. Машғул бо телефон аз гардиши сари роҳ бехабар мемонад. Мошин чапагардон мешавад, навиштааст фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ. расман ин иттилоъ ҳанӯз таъид нашудааст. мақомоти умури дохилии Тоҷикистон танҳо иттилоъ доданд, ки ҳодиса 5 феврали соли 2022 тахминан соати 1:00 сар задааст. ба иттилоъи манбаъ ронандаи автомошинаи тамғаи Hyundai Crave Олимов Дамирбек ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Хуҷанд-Сомғор бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста дучори садама шудааст. таъкид мешавад, ки овозхони шинохта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. мақомот мегӯянд феълан таҳқиқи ин ҳодиса идома дорад.